Кормандони амнияти Тоҷикистон имом-хатиби яке аз масҷидҳои кӯчаи Яккачинори шаҳри Душанбе Мулло Асадулло Исмоиловро боздошт карданд. Наздиконаш мегӯянд Асадулло Исмоилов низ дар баробари дигар руҳониён дар маросими ҷанозаи домулло Ҳикматуллоҳи Тоҷикободӣ ширкат доштааст ва 3 рӯзи пеш дастгир гардид. Дар як ҳафтаи охир ин дуввумин рӯҳонӣ аст ки аз сӯи мақомот боздошт мегардад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва тавре мебинед ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Салом Абдулло, хуб бигӯ ки руҳониён дар масҷидҳои Тоҷикистон аз сӯи мақомот интихоб ва таъин мешаванд, имтиҳон ҳам месупоранд. Пас сабаби боздошти ин рӯҳонӣ чист? шаҳло мақомот дар бораи боздошти Асадулло Исмоилов ҳанӯз шарҳе надоданд. Наздикон сабаби боздошти ӯро намедонанд. Қадруддин Исмоилов, яке аз бародарони Исмоилов, гуфт танҳо ҳаминро медонад ки амният барои суҳбат бародарашро даъват кардааст. ӯ гуфт сабаби ба суҳбат даъват шудани ӯро ҳам намедонад, вале таъкид кард ки бародараш доим ба фоидаи давлату ҳукумат ва халқу ватан сухан мегуфт ва бо гурӯҳҳои навбаромадӣ ба гуфтаи ӯ салафӣ сахт муқовимат дошт. Исмоилов дар бораи бародараш зиёд суҳбат накард ва гуфт чуну чарои ба суҳбат даъват шудани бародарашро намедонад. Аммо ҳамсуҳбатони Огоҳи Радиои Озодӣ бо ирсоли як порча навори суханронӣ ӯ гуфтанд эҳтимол ин суханронӣ дар ҷанозаи домулло Ҳикматуллоҳи Тоҷикободӣ барояш мушкил эҷод кардааст, вале ҳоло мақомот чизе дар ин бора нашр накарданд ва санҷиши мустақилонаи ин маълумот номумкин аст. Ин чӣ суханронӣ будааст Абдулло? Чӣ гуфтааст ин рӯҳонӣ? дар як порча наворе ки аз маросими дафни Ҳикматуллоҳи Тоҷикободӣ корбарон фиристоданд, ин рӯҳонӣ аз издиҳоми одамон ки ба якдигар фишор меоранд нороҳатӣ мекунад ва аз ҳозирон мехоҳад меъёри адабро риоя кунанду ин ду мисраи шеърро аз Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ қироат мекунад. Дар ҳайратам аз мароми ин мардуми паст, ин тоифаи зиндакушу мурдапараст. Абдулло, ин рӯҳонӣ дар чӣ шароит боздошт шуд ва мақомот дар ин бора чӣ мегӯянд? шаҳло Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои Тоҷикистон, рӯзи 23 апрел дар як суҳбати телефонӣ ба Радиои Озодӣ хабари боздошти Исмоиловро тасдиқ ва рад накард ва аз ин бештар ҳам суҳбат накард. Гуфта мешавад Асадулло Исмоиловро кормандони мақомот шаби 19 ба 20 апрел пас аз анҷоми намози таровеҳ аз масҷиди кӯчаи Яккачинори пойтахт дастгир карданд. Пагоҳи он рӯз мақомот ба хонаи Асадулло Исмоилов воқеъ дар теппаи Самарқандӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ омада китобҳо ва адабиёти онҷо бударо тафтиш карда қисме аз онҳоро бо худ бурданд. Асадулло Исмоилови 42 сола оиладор ва соҳиби 6 фарзанд аст ва дар теппаи Самарқандӣ зиндагӣ мекунад. ӯ донишгоҳи исломии Тоҷикистонро хатм карда ва аз шогирдони Амонулло Неъматуллозода собиқ муфтии Тоҷикистон будааст. Исмоилов нахуст дар яке аз масҷидҳои ноҳияи Рӯдакӣ ва баъдан имомхатиби масҷиди кӯчаи Яккачинори шаҳри Душанбе таъин шудааст. боздошти Асадулло Исмоилов дар ҳолест ки рӯзи 22 апрел мақомот эълон карданд ки Абдулҳақ Обидов сархатиби масҷиди ҷомеаи ноҳияи Шоҳмансур ҳамроҳ 4 нафари дигар дастгир карданд. боздошти ӯ пас аз суханрониаш дар бораи пешвоҳои динӣ дар дафни домулло Ҳикматуллоҳи Тоҷикободӣ сурат гирифт. Аммо мақомот гуфтанд ӯ ба пайравӣ аз ҷараёни мамнӯи салафия муттаҳам аст. Сипос Абдулло барои суҳбати